дар ҷамоати чоркӯҳи Исфара барои ҷалби ҷавонон ба артиш дар тақрибан 2 мавсими ахири даъват аз чанд усули ғайриоддӣ кор гирифтаанд. Дар бархе аз маҳаллаҳои ҷамоати чоркӯҳи Исфара ба гуфтаи сокинон тирамоҳи имсол чанд ҷавон аз роҳи қуръапартоӣ ба хизмат фиристода шуд. Ин шеваи ҷалби ҷавонон ҳам ба хотири аз байн бурдани баҳсу нигарониҳо атрофи нобаробариҳо байни қишри дорову нодор зимни интихоби навазкарон роҳандозӣ шудааст. истифода аз усули қуръапартоӣ дар интихоби навазкарон ҳам ба гуфтаи як масъули ҷамоати чоркӯҳ бо пешниҳоди кумитаи маҳаллаҳо ва сокинон аз ҷумла дар маҳаллаи Хелейсон ва Лангар сурат гирифтааст. ҷамоати чоркӯҳ яке аз калонтарин ҷамоатҳои Исфара аст ва 29 маҳалла дорад. дар ҳар маҳалла дар ин ҷо беш аз 2000 ҷавони синни даъватӣ ба қайд гирифта шудааст, аммо нақшаи даъват ба хизмат барои ин ҷамоат камтар аз ин теъдод аст. вақте нақшаи даъват бо ҷавононе ки довталабона ба хизмат мераванд пур нашуд, ба ҳар маҳалла супориш дода мешавад ки як теъдоди муайяни ҷавонони синни даъватро ба хизмат ҷалб кунанд. Нуриддин Рустамов, раиси ҷамоати чоркӯҳ, аз истифодаи усули қуръапартоӣ дар интихоби ҷавонон ба артиш дар бархе аз маҳаллаҳои чоркӯҳ бехабарӣ кард ва гуфт онҳо танҳо ба кумитаҳои маҳаллаҳо тавсия медиҳанд ки бо роҳи машварату тарғиб теъдоди муайяншудаи ҷавонҳои синни даъватиро аз маҳалли худ ба хизмат фиристанд. вале ба гуфтаи раиси ҷамоат бархе аз маҳаллаҳо барои ҷалби ҷавононе ки ноновари хона ҳастанд ба хизмат ба хонаводаҳои онҳо кӯмаки молӣ ваъда мекунанд.